сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон зикр кард. ман студентскӣ кардагим. агар Тоҷикистон бирам. Салом тамошобинони барномаҳои Сомониён ТЖ. як информатсияи бениҳоят хуба ба маълумоти шумо мерасонем ва баъдан ба саволҳо ҷавоб мегардонем. агар нафарҳое ки бихоҳен гринкартҳои хитона пур кунен чихеле ки медонен, Америка дар як сол як маротиба ба тамоми шаҳрвандони рӯи дунё фурсат метиҳад ки гринкарта пур кунанд ва дар ҳолати гринкартара бурд кардан шумо метавонед ки бе ягон мушкилӣ ба Америка бирен, кору фаъолият кунед. рақам дар рӯи экран мебирояд, ватсапашда бинависен, маълумоти пуррара мегиред. хоб мавзӯи асосии имрӯзаи мо нигаронии Қоҳӣ Расулзода аз нақзи ҳуқуқи муҳоҷирони кории тоҷик дар Федератсияи Русия. Қоҳӣ Расулзода сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷаласаи комиссияи байниҳукуматии Тоҷикистон ва Русия гуфт, Тоҷикистон аз вазъи санҷишҳои муҳоҷирон дар Русия, ки дар ҷараёни онҳо ҳуқуқҳои шаҳрвандони ҷумҳурӣ поймол мешавад, нигарон мебошад. яъне ки дар ин бора сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон фикру ақидаи худро баён кард. чихеле ки ҳамаи мо шумо медонем, тӯли чандин вақтҳои охир мебошад ки дар Федератсияи Русия бениҳоят тафтиши ҳуҷҷатҳо зиёд шидагия. бигем баъзе аз вақтҳое мешавад ки шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон дар граница тӯли чандин рӯзҳо дар мемонанд ё ки баъзеша аз аэропортҳо мегардонанд. гуфта мешавад ки ҳуқуқ ва озодиҳои асосии шаҳрвандон ҳангоми гузаронидани чорабиниҳо барои танзими раванди муҳоҷират дар Федератсияи Русия нигаронӣ карданд. ҳолатҳои роҳ надодан, манъи вуруд ва ихроҷи шаҳрвандони Тоҷикистон бо ишораи норавшонии таъмин афзоиш меёбад. сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон зикр кард, ки ҳолатҳои роҳ надодан, манъи вуруд ва ихроҷи шаҳрвандони ҷумҳурӣ бо гуфта мешавад, ки таъкид карданд, дар марз одамон метавонанд соатҳо ва ҳатто рӯзҳо нигоҳ дошта шаванд ва ин мушкилот на танҳо ба шахсони оддӣ, балки ба аъзоёни ҳайати расмӣ, донишҷӯён ва пиронсолон рӯбарӯ карда мешавад. ва инчунин сарвазир қайд карда гуфт, ки роҳҳои ин мушкилиҳоро пешгирӣ кардан дар кор ва роҳи ҳалли ин мушкилиҳо бояд ки ёфта шавад, чунки шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон бояд ки дар Федератсияи Русия ҳуқуқҳошон поймол карда нашавад. дар ин бора сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳӣ Расулзода зимни нишасти комиссияи байниҳукуматии Тоҷикистон ва Федератсияи Русия ин суханҳоро қайд карда гуфт. тамошобинони азиз ва гироми қадр, акнун саволҳои шуморо мехонем. агар ягон нафари шумо бихоҳед ки барои аз нав кардани документҳои хитон ба границаи Қазоқистон сафар бикунед, рақами телефоншон рӯи экран мебирояд, занг занед, шуморо бо нархи арзон границаи Қазоқистон мебаранд. як нафар нависонда, ман студентскӣ кардагим. агар Тоҷикистон бирам, бояд 3 моҳ бестам ё баъди 1 моҳ пас биён мешавад. агар мигратсиони картаи т учоба кардагӣ боша, мисол, метавонӣ ки боз гашта биравӣ. ва агар дар ҳолате ки мигратсиони картаи т гости ба қайд гирифтагӣ боша, дар ин ҳолат уҳдадор мебошӣ ки 3 моҳ бести баъд бирай. Ҳусейнов нависонда: салом ака, агар запрет дошта бошӣ, через Беларусия биёӣ, инам статья дора, раҳмат. яъне ки шуморо запрет на въезд мемонанд, шумо бо ягон давлати дигар ягон роҳ қатъӣ ёфта ба вориди Россия мешавед, ин аллакай ғайриқонунӣ убур кардани марз ба ҳисоб меравад, чунки давлат шуморо иҷозат наметиҳад шумо вориди Россия шавед ва шумо бо роҳи ғайриқонунӣ ворид мешавед. албатта ки инам ҷавобгарӣ дорад. як нафар нависонда: границара ҳамихелӣ мегуфтем, рафтем омадем, ягон кас ягон гап нагуфт. худованд ҳеҷ кас ягон гап нагӯяд, худованд ҳеҷ кас дар границаҳо банд намонад, лекин баъзои вақте ҳастае ки бисёри мардум банд мемонанд, тӯли соатҳо ё тӯли 1 рӯз 2 рӯз дар границаҳо мемонанд аз сабаби зиёд будани рейдҳо ва тафтиши ҳуҷҷатҳо. як нафар нависонда: ака нақшаи хизмат чанд дарсад иҷро шуд дар Тоҷикистон? дар ин бора агар маълумот гирифтан бихоҳед, фикрҳои худтона дар комментария бинависонед ва мо мебинем, худо розӣ боша, баъдан видео мекунем, мегем ба шумо. Дилшод Ғаюров нависонда: салом акаи Сорбон, барои ҳуҷҷат накардан аз 8 то 15 сол зиндон мекунанд. ин қонун кай ба имзо мерасида бошад? аниқ нест? барои ҳуҷҷат накардан зиндон намекунанд. шумо нодуруст фаҳмидем ин чиза. яъне агар нафарҳое ки ҳуҷҷат надошта бошанд, ғайриқонунӣ кор кунанд ва болои ҳамин беҳуҷҷат буданшон ягон ҷиноят содир кунанд,
баъдан мисол и статьяҳо пешбинишон мегардад, барои беҳуҷҷат гаштан зиндонӣ намекунанд. Як нафари дигар нависондай: ассалому алайкум ака, созӣ ман як савол дорам. Шигр созем бародар, бинависон саволта дар комментария. Як нафари дигар нависондай: ака, ҳамаи рекламаҳо хотири чӣ бошад? Рекламаҳое ки мо граница реклама мекунем ё студентский билет реклама мекунем, барои шуморам барои баъзетам манфиатовар мебошад ва ин чиз мисол барои даромади мо мебошад. Як нафари дигар нависондай: брат, як рӯз хабари хуш мегӯӣ, дигар рӯз хабари безеб. Акнун ҳаррӯза информатсияҳое ки дар чӣ масъалае бошад новобаста аз ӯе ки безеба ё ки мақсад хубай, мо ба мардуми муҳоҷир тааллуқ дошташа ҳамарӯза пешкаш мегардонем. хоб тамошобинони азиз ва гиромиқадр, видеои имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. То наворҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.